ассалому алайкум бародарои ҷони ман. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. аз муҳтоҷи номардод омадна соҳ саломат баша ба ғарибӣ омадем, соҳ саломат ба пеш падар модар бирем. бародарои ҷон, чӣ хеле ки мебинем имрӯз 4 январ нети соат 11:14 ба вақти Москва бародаро шавад. программа ба вақти Тоҷикистон нишон мета курса. бародарои ҷон, якдонагӣ лайк мечиқем пешаи ҳама ва дар канали мо подписатсия мекунем. бачаёча як дастгирӣ кунем, каналда подписатсия кунем. ва гуфтанем бародарои ҷон 1000 рубл 145 сомон ё 44 нишон мета. дар ҳама банкҳо 45 ай. ва чӣ хеле ки мебинем дар ҳамаш 42 нишон дода истад дар спитамен. ва бародарои ҷон, оз ман картаи спитамен дорам, нишонтон метам бародарои ҷон. чӣ хеле мебинем 1000 рубл 145 сомону 50 дирам истодаги бародаро. якдонагӣ лайк мечиқем. худованд ҳар як шумо нигаҳбон бошад. бо хисар ба ҳам обод бошад.